Ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикои канали Автолайф. Бо шумо дар хизмати шумо ҳастам ман Суруб. Имрӯз рӯзи шанбе аст. Қарор дорам дар мошинбозори Душанбе ва якчанд мошинои беҳтаринро ба навор гирифтагем. Ҳама рӯза кӯшиш мекунем бародаро ки мо ҳар вақт видео барои шуморо пешкаш бигардонем. Бози ҳама шумо хуб медонед ки YouTube ҳам сум наметад. Ана мо чиста барои бародаро бе ягон чи мисол кор кестем. Ба ҳамин компаниҳое ки мисол мо кам-кам рекламашон мекунем бародаро, асосии спонсори канали мо ҳаминҳо ҳастанд мисол. Ва чӣ гуфтанем дастгирӣ мекунем навроро тамошо кунем то охира ва ҳама шумо хуб медонед ки оз нарх наво ҳам камтар боло рафтагия бародаро. Бинависонед фикротонро оиди нарх навои мошино, кадом мошини маъқултон мешавад бинависонед дар комментария. Ба қадри имкон кӯшиш мекунем мошинои гуфтаги шуморо ба навор бигирем. Фақат аз шумо чия дастгирӣ хоҳи шумо ҳамия ки навора то охира тамошо кунед, дар навор яктаи лайка бигзорен, инстаграми канали Автолайф ҳаст, ҳатман бадурен обуна шавем. Саломат бошед, худованд меҳрабон ҳама шуморо нигаҳбон бошад. Мегзарем ба тамошои видео ва ҳама каса худтона эҳтиёт кунед. Саломат бошед. Метавонед дастрас гиред барои сафедчаи пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои писариаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард манаи намуду ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, аджими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезанад ку барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин Мерседес сечка бародаро солош 90 объеми моторуш 2. Хоб газ бензин, евро 4 газ дора. Состояниш беҳад зури бадан сечка шара. Хоб ҳуҷҷат танировкаш то моҳи феврал бародаро 4 та балон нав. Хоб танировка ҳуҷҷатош ҳамаш то моҳи феврал лук ҳам дора. Хоб салоншам мегирем, салоншам як тамошо мекунем. Нягай пеш бинем. Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми подписчикони канали Автолайф ва он бародароне ки айни ҳол моро тамошо доранд. Инҷо чхеле ки шумо дида истодед магазини авто аксессуари канали Автолайф кушода шидагия бародаро, тамоми молҳои ороиширо ай мошиниҳо дорем. Чхолтон дар кор мешавад, поликои оригинал, тамоми бигем ҳамин чизе ки дар кори мошинида бигем ҳаст, лампочкаи ксенон. 90% тамошобинои мо аз Россия ки ҳастанд, шумо метавонед дастафка кунед ва дастафка барои шуморо беплай. Хулоса номерои ма дар рӯи экран мешавад, метавонед дар WhatsApp муроҷиат кунед. Боз як магазин ахшо сиёмка мекунем, метавонед чхолоро бинед, палатка, дигар молҳое ки барои шумо дар кор аст. Хоб дарош электропакет, 14 электропакет дай 352,000 пробег дора. Аз сеир коробкаш автомат, хоб кондиционер, ҳама навротиш кор мекунад. Хоб люкани дора бо. Оз агар хафон мегирем, агар хафон тамошо кунем. Беяд состояние сечка зурай тоза ҳай. И ак подписчики канала бигем. Я 3-4 рӯз шид омадам намисол мошина мефурӯшем. Маълум аст ки сечка состояниш тоза, як дист гаштагия. На мошини дастӣ хидмат бародаро. Салом шак мегирем ай тарафам бинед. Даро шавӣ, маҳкамшавиш, ҳӯйшавиш ҳамаш мисол қоидавия бародаро. чанд смака нархаш? Хуб 90,000 бо савдо мешавад. Номерои кара мемонам, занг бизанен. Хуб барои шуморо бештар маълумот метавад.
айноми автолайф суҳбат кунед бо арзонан мекунад. номеро акана 102 66 79 39. марамат барларо хундай аванте соли 2010 объеми мотори 1.6 европа. марамат ина тамошо кунед. растамошка шидагӣ вагон мошинои таи навест. салоншан мегирем, салоншан як тамошо кунем. коробкаш механик, кондиционер кор мекунад. барои таксир аст, созаи дарош электропакет. чанд сум гуфтед сакайда? хуб 90,000 сомони нархиш бародаро. бо муомилат дорад. номеро кара мемонем, занг мезанем, бештар маълумот мегирем. иш соли 2010 буд, иш соли 2009. ишам хундай аванте соли 2009 1.6 вагон. на салон. иш автомат ай коробкаш. кондиционер, дарои электропакет. хуб 1.6 бензин. бензини холӣ ана? иша чанд сум гуфтеса? 90,000. хуб марамат ина бо бародаро соли 2008 ишам аванте вагон 1.6 ишам нархиш 90,000 сомонӣ. мошино барои такси тайёранд. мисол бозам таксиҳои хумуда бисёртар амё истифода бурдестам барои мошинчо кам расходан. на саломошон нозадан мисоли европа кореян. яш 2007 автомат, салон сиё, дарои электро, пробег 69000, ҳовлукам дорае. шам 90,000 сомонӣ. хуб номерои карамон занг мезанем барои шумо бештар маълумот метавад. 92 969 4 марамат мерседес е класс объеми 5 қати соли 2010 бародаро вагон. свечахаи хитон дидестен, бензини холӣ, 4 баллони нав, растамошка шидагия, свечам свети зурай мошинча ҳама ҷиҳатҳо зурай. марамат як салонша тамошо кунем. абагреф сидени, лиф сидени, автопилот, мултирул, пробег 110,000. хуб автомат коробкаш, кондиционер, полни наворота. хуб люкам дорад. ира чанд сум гуфтеса ака? хуб 180,000 сомонӣ бо муомилат дорад. номерои акара мемонем 92 703 15 11 92 799 32 24 92 911 33 33. айноми автолайф суҳбат кунем бародаро барои шумо арзон мекунам.
خب بو مومیله خوبانی دورات تا کمری ده سولش ده از دور شش یاپونکا مرامت تماشا میکنیم چور بالون ناو سالون شهر میریم سالون شهر تماشا کنیم برادران در الکتروپاکت آبگریف автомат старт стоп خب مانیتور مولتی رول همان آوراتش کار میکنم برادران من تگه طرف همه بیروش 140,000 пробег старт стоп автомат монитор و همان آورات کندیشنر کار میکنم چند سمکایی؟ با مومیله دورانه وریانتی حالشی هست فقط سون سون ها خیلی نرخ که اون بوده اون نرخ کنم تو 96 کنم خب نومری اکن 107 98 45 48 زنگ میزنیم برای شما را بیشتر معلومات میتونم به مومیلانی میشود مرحمت برادرو کیا سپورتاژ سولش 95 ابی موتورش یک نوع دیزل خب یک برادر دست میگه است روش نفروشی های چورویده های چورویده پیردوک 239,000 пробег اینا سالون نه خفان تماشاش کنیم چند سم نرخی یکا؟ 20,000 سومونی با مومیله دوران خب نمره تلفن ابو که 93 583 70 زنگ میزنین برای شما را بیشتر معلومات میتن و علی شانی میشود